ассалому алайкум ба бинандаи азизи озодӣ. Сархати хабарҳоро бо тозатарин ахбори имрӯз 1 феврал тақдими шумо мекунем. дар чанд дақиқае ки дар ихтиёр дорем аз маҳкум ба зиндон шудани даҳҳо падари алиментгурез дар Хатлон, эълони санаи барқароршавии парвози ҳавопаймо аз душанбе ба Чин ва боздошти гурӯҳи 20 нафараи муҳоҷирони тоҷик дар Доғистон хоҳем гуфт. Хабарҳои дигар ҳам дорем. сарфи назар аз ирсоли нирӯҳои тозанафас ба ҷабҳаи шарқи Украина, Русия натавонистааст натиҷаи мусбате ба даст орад. Рӯзи 1 феврал ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина гуфт ҳамлаи Русия дар самтҳои Лиман, Баҳмут, Авдеевка ва Новопавликаи Донецк ба нокомӣ анҷом ёфт. Назари манбаъҳои мустақил дар ин бора нашр нашудааст. Русия ҳамчунон ҳамлаҳояш дар самти шаҳри уҳледари Донецкро идома медиҳад. Дар ҳамин ҳол Вашингтон эълон кард ки бастаи нави кӯмак ба Украинаро таҳия мекунад ки ба 2 миллиарду 200 миллион доллар баробар аст. Ба қавли мақомдорони амрикоӣ барои аввалин бор кӯмак аз мушакҳои дурпарвоз ва муҳимоти низомӣ иборат аст. гурӯҳе аз муҳоҷирони тоҷик ки беш аз 2 моҳ боз дар боздоштгоҳи ҷумҳурии Доғистони Русия ҳастанд, аз ояндаи номаълуми худ нигаронанд. мақомоти шаҳри Махачқалъа 15 мард ва 5 зани шаҳрванди Тоҷикистонро бо ҷурми нақзи қонунҳои муҳоҷират боздошт кардаанд ва ҳоло онҳо дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигаҳдорӣ мешаванд. Ҷони Бек, як тан аз муҳоҷирони тоҷик, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки онҳо барои кор дар сохтмон ба Доғистон омада буданд ва натавонистанд муҳлати сабти иқоматашон ро тамдид кунанд. Полиси Махачқалъа боздошти муҳоҷирони тоҷикро тасдиқ ё рад накард. Муҳоҷирон аз он нигаронанд ки ба ҷанги зидди Украина равон карда нашаванд, зеро мегӯянд на ихроҷашон мекунанд ва на тасмими дигар дар мавридашон гирифта шудааст. рӯзи 31 январ дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ин муҳоҷирон бинобар вайрон кардани қоидаҳои будубош дар боздоштгоҳ қарор доранд ва ҳоло шахсияти онҳо маълум карда мешавад. додгоҳи вилояти Хатлон даҳҳо падарро барои насупоридани алимент ва саркашӣ аз таъмини фарзандон маҳкум ба зиндон ва ҷарима кардааст. бино ба иттилои ин додгоҳ, дар як соли гузашта 31 падар барои напардохтани алимент аз озодӣ маҳрум шуданд. онҳоро бо моддаи 177 кодекси ҷиноии Тоҷикистон ба барқасдона саркашӣ аз таъминоти фарзанд айбдор карданд. моддаи мазкур аз ҷалб ба корҳои иҷборӣ то 2 соли зиндонро дар назар дорад. Холзода исломиддин, як масъули суди вилояти Хатлон, имрӯз дар ҳузури хабарнигорон гуфт, 76 падари дигар ба корҳои ислоҳӣ ва 100 нафар ба кори ҳатмиву 15 каси дигар ҷарима шудаанд. дар соли гузашта дар вилояти Хатлон 3000 оила аз ҳам ҷудо шудаанд. пардохти алимент ё кӯмакпулӣ ба фарзандон ва тақсими хона аз мушкилоти ҷиддиест ки аксар хонаводаҳо баъд аз ҷудошавӣ ба он рӯбарӯ мешаванд. алимент ба фарзанде дода мешавад ки дар тарбияи модар ё падар қарор дорад. инчунин падару модар ҳам дар бознишастагӣ метавонанд аз фарзанди худ талаби алимент кунанд. Вира, аввалин телефони истеҳсоли Тоҷикистон аллакай муштариёни худро пайдо кардааст. ҳарчанд дар фурӯшгоҳҳо зиёд ба назар намерасад. ширкате ки ин телефонро ба бозор баровардааст, бовар дорад муштариёни зиёд пайдо мекунад. аммо таҳлилгарон мегӯянд телефонҳои истеҳсоли Тоҷикистон замоне бозоргир мешавад ки бо навгониҳои хоси худ аз ширкатҳои дигар фарқ дошта бошанд. ҳамкорони мо бо нахустин муштариёни телефони Вира суҳбат ва гузорише таҳия карданд ки 4 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мешавад. парвозҳои мустақим дар хатсайри Душанбе Урумчи аз рӯзи 8 феврал оғоз мешаванд. ин парвозҳо 3 сол пеш дар пайи хуруҷи бемории COVID-19 қатъ шуда буд. Абдулқосим Валиев, директори генералии ширкати Somon Air, рӯзи 1 феврал дар нишасти хабарӣ гуфт, парвозҳо дар самти Душанбе Урумчи ҳафтае 2 бор анҷом мешаванд. як парвоз аз тарафи Somon Air ва як парвоз аз тарафи ширкати чинӣ анҷом дода мешавад. Дилшод Сафарзода, раҳбари оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ, дар ин нишаст гуфт, бо сабаби набуди роҳи ҳавоӣ ширкатҳои ҳавопаймоии ду кишвари ҳамсоя парвозҳоро тавассути фазои ҳавоии Қирғизистон иҷро мекунанд. парвозҳо дар самти Душанбе Урумчи баъд аз он фаъол мешавад ки Чин маҳдудиятҳои вобаста ба COVID-19-ро бекор кард. боз шудани ин масирро пеш аз ҳама соҳибкорон мунтазиранд. тоҷирони тоҷик мегӯянд ҳоло ба Чин тариқи Русия сафар мекунанд ва хароҷоташон зиёд аст. Тоҷикистон метавонад бо воридоти пиёз аз Чин нархи рекордии ин навъи маҳсулоти кишоварзиро дар кишвар поин биёрад. ин пешниҳоди як коршиноси пойгоҳи East Fruit аст.
پایگاه مذکور بازار میوه و سبزیجات را تحقیق و تحلیل می‌کند. بختیار عبدالواحدов مشاور بین‌المللی سازمان جهانی غذا و کشاورزی گفته است تاجیکستان می‌تواند گشاده‌شوی راه را به چین برای رفع کمچینی پیاز استفاده برد و از این کشور پیاز بیاورد. به تاکید او چین یکی از کشورهای بزرگ تولید و صادرکننده پیاز است و نرخ این محصولات در چین به فرق از تاجیکستان 1 برابر ارزان بوده است. تحلیلگر از تجربه سالهای پیش مثال آورده است که از چین به تاجیکستان سیرپیاز و گیلاس وارد می‌کردند. نرخ پیاز در هفته‌های اخیر در تاجیکستان یکباره تا 19-20% بالا رفت و به 8-9 سومانی دکه خورد. مقامات گفتند این تنها خاص تاجیکستان نیست و در کشورهای دیگری آسیای مرکزی هم پیاز گران شده است. حالا از قرب اسعار خارجی در تاجیکستان میگوییم که از سوی بانک ملی تعیین کرده می شود. امروز 1 فوریه نرخ روبل روسی اندک پایین رفته 1000 روبل به 145 سومانی برابر شده است. $1 را 10 سومانی و 30 درم و 1 یورو را 11 سومانی و 18 درم تعیین کردند. در بانک‌های تجارتی نرخ می تواند فرق کند. بیننده عزیز تشکر که تا این لحظه با ما بودید. خبرهای دیگر و گزارش‌های مهم و جالب را 4 ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی پیشنهادی شما می‌کنیم. روزی خوش و تا ملاقات در اخباری آزادی. خدا نگهدار.